яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумату давлати Тоҷикистон ин таъмини амнияти озуқаворӣ ва дар ин замина таъмин намудани бозори истеъмолии аҳолӣ бо ғизои солим мебошад. ғизои солим чӣ гуна ғизо аст ва чаро ба ин масъала таваҷҷӯҳи бештаре дода мешавад? мусаллам аст ки инсон ҳамеша ба ғизо ниёз дорад ва ин талаботи биологии организм аст. мо ҳамарӯза аз рӯи реҷа ҳар гуна ғизо истеъмол мекунем ва албатта ки муносибати ҳар нафар ба интихоби ғизо гуногун аст. яъне инҷо фарҳанги ғизохӯрӣ муҳим дониста мешавад. ғизо дар ҳаёти инсон ин хеле нақши муҳим мебозад. бо истеъмол намудани ғизо мо метавонем ки ҳаёти худамонро, яъне ки саломатии худамонро ба беҳбудиҳо яъне ки таъмин гардонем ва умри дарози пурбаракат яъне ки таъмин гардонем. ва ғизо ҳам метавонад ки ҳам масалан ба саломатии инсон ҳам манфиат дошта бошад ва боз дар дигар ҳолатҳо ҳам метавонад ки яъне ки зарари худашро ҳам расонида тавонад. ва мо бояд дар ин ҷода бояд хеле бо истеъмол намудани ғизои дуруст яъне ки ҳам бо шуурона ва бо ақлона бояд ки интихоб дошта бошем. ғизои солим аслан худаш чӣ аст? пеш аз ҳама одамизод дар баробари оне ки ҳаво яъне нафас мекашаду ва дар баробари оне ки он ба сар мебарад, яъне ғизо дар баробари зиндагии худ як талабот, яъне як ғизо як омили муҳим ба ҳисоб меравад барои солимии ҷомеа, барои яъне сатҳу зиндагии халқ. ғизо ба организм нерӯ мебахшад ва солим будан ё ба баъзе бемориҳои ғайрисироятӣ ва ҳатто сироятӣ гирифтор шудани инсон маҳз аз интихобу истеъмоли ғизо сахт вобаста аст. яъне ғизо дар ташаккули вазъи биологию равонии тану ҷони инсон нақши меҳварӣ мебозад. аслан ғизои солим ғизоеро меноманд ки аз нуқтаи назари таркиби он, яъне таркиби кимиёвӣ ба талабот ҷавобгӯ аст. яъне бо ҳастанд ки дар баробари оне ки халқ мардум ғизо истеъмол мекунанд, барои оне ки яъне гирифтор ба ин ё он бемориҳо вобаста ба ғизо нашаванд, 5 принсипи асосӣ аст ки бояд онро риоя кард. якум принсип, яъне миқдори нерӯи ба организм воридшаванда ба миқдори нерӯе ки ҳамарӯза мо тавассути ғизо истеъмол менамоем бояд баробар бошад. яъне ки инсоният дар баробари сарф кардани энергияш ана ҳамон энергия миқдоре ки энергия сарф мекунад тавассути ғизо бояд қабул кунад. дуюм омил таносубии моддаҳои таркиби ғизоӣ, яъне сафеда, чарб, карбогидрат. яъне инсоният бояд ҳама рӯза ба гуногун рангии ғизо аҳамияти ҷиддӣ диҳад. яъне ҳангоми субҳгоҳона, ҳангоми хӯроки нисфирӯзӣ ва шом, яъне хӯрок омехта бошад, як ранг набошад. ва таркиби яъне инсоният бояд донад ки таркиби ғизое ки вай истеъмол карда истодааст, яъне аз карбогидрат ё аз сафеда ё аз чарб зиёд аст, кам аст, чӣ хел аст. тавассути ғизо организми инсон он яъне ки ҳамон моддаҳои ғизоие ки барои инкишофу яъне ки фаъолияти организм вобастагӣ дорад, организми инсон метавонад маҳз ҳамин моддаҳои ғизоиро аз яъне ки маҳсулотҳои ғизоӣ дастрас гардонад. бояд ба реҷаи қабули ғизо низ аҳамияти ҷиддӣ дод, чунки алан байни қабули ғизо ки дар як рӯз 3 маротиба ва ё ки 4 маротиба аст риоя кард. 3-4 соат байни якдигар бояд риоя кард, чунки ҳазмшавии ғизо ба намо соати муайяни худашро дорад ва нагузорад ки яъне меъдаи мо гурусна бошад ва нагузорад пур аз меъёрам зиёд бошад. имрӯз аз ҷониби муассисаҳои хӯроки умум, фурӯшгоҳҳо, марказҳои тиҷоратӣ ва бозору дӯконҳо анвои зиёди маводи ғизоӣ ба аҳолӣ пешниҳод мегардад ва ҳам маҳсулоти тару тоза, ҳам маҳсулоти тезтайёру нимтайёр ё ба ибораи дигар полуфабрикат ба фурӯш гузошта шуданд ва интихоби муштариён васеъ аст. аммо масъала сари он аст ки мо чӣ гуна маҳсулотро харидорӣ мекунему истеъмол менамоем. таркиби кимиёвии маҳсулоти ғизоӣ бояд ба таркиби ферментативии меъдаи мо, яъне ки мувофиқат кунад. маҳсулотҳои ғизоие ки инсоният қабул мекунад, яъне
пур аз химикат набошад, чунки ферментҳои таркиби меъдаи мо анамун сафеда, чарб, карбогидрат ва дигар маводҳое ки тавассути ғизои солим қабул мекунем таҷзия карда тавонад, яъне раванди мубодила дар организм таҷзия шуда тавонад. мутахассисони соҳа борҳо таъкид карданд ки як омили асосии солим будан ин риояи меъёри ғизо ва сифати ғизо аст. маҳсулоте ки дар бисёр корхонаҳои саноатӣ ба шакли нимтайёр ё тайёр омода мешаванду ба муштариён пешниҳод мегарданд, на ҳамеша ҷавобгӯи меъёрҳои ғизои солим мебошанд. барои мисол маҳсулоти ҳасибӣ, ханнодӣ, шириниҳо, обҳои ташнашикан ва амсоли он. ин маҳсулот коркард мешавад ва албатта ки омехтаҳои кимиёвӣ ва дигар ангезандаҳои хуштамкунанда доранд. дар асл ин маҳсулот ки таркибашон аз карбогидратҳои зиёд, яъне ки шириниҳои зиёд карбогидрат доранд ва дигар яъне равғанҳои ҳазм нашаванда ки барзиёд аст дар маҳсулотҳо, ин боис мегардад ба анамун бемориҳои ғадуди зери меъда, яъне бемориҳои меъдаги узвҳои ҳозима ки ин маълум аст ки яъне байни ҷомеа ки ин бемориҳо мушоҳида шуда истодааст. яке аз омилҳояш анамин ғизоҳои носолимӣ дар кӯчаву раҳое ки яъне тестайёр карда истифода мефурӯшанд. он маълумоте ки мо пешниҳод мекунем ҳама вақт таъкид мекунем ки он моддаҳое ки лозимие ки организми моне ки лозим ҳаст бояд ки аз кадом намуди маҳсулото бояд ки дастрас гардонем, яъне ки таъмин кунем организми худамонро ва он витамину микроэлементҳое ки лозимӣ ҳаст бояд ки маҳз аз ҳамин маҳсулотҳое ки ғизоие ки мо номбар мекунем ки ғизои солим аз он яъне ки бештар истеъмол кунем ва истифода барем. ва дар ҳолатҳое ки масалан ягон норасогӣ аз ягон витамину микроэлементҳо дар организми ки мо пайдо шавад, мо метавонем ки ба ҳар гуна ки бемориҳо гирифтор шавем. ин рӯзҳо мутаассифона мушоҳида карда мешавад ки дар байни ҷомеа истеъмоли маҳсулотҳои ғизоии тезтайёр ё ки нӯшокиҳои газдор низ яъне аз меъёр зиёд истеъмол карда мешавад. мутаассифона ин омил мегардад яъне ба зиёдшавии бемориҳои фарбеҳӣ ва дигар бемориҳои вобаста ба ғизо. истеъмоли ғизо вобаста ба синну сол, вазъи саломатӣ ва ҳатто касбу кор бояд танзим шавад. яъне ғизои кӯдакон дигар асту ғизои ҷавонон дигар. ғизои занони ҳомила бошад мутобиқи талаботи табибон меъёр дошта бошад, ё ки шахсони пиронсолу дорои бемориҳои музмин ғизои тавсияшудаи мутахассисонро бояд истеъмол намоянд. инсоният бояд дар баробари қабули маҳсулоти ғизоиш маҳсулотҳои нонӣ бояд аз меъёр зиёд истеъмол накунад, яъне роҳ оварад зиёдтар ба маҳсулотҳои меваҷоту сабзавот, чунки ин маҳсулотҳо дар таркиби худ яъне клетчатка ва дигар дорои витаминҳои бой мебошанд ки системаи ҳозимаро яъне ба танзим медарорад ва солимии организми яъне инсонро нигоҳ медорад. ғизо барои зани ҳомиладор, ғизо барои масалан кӯдаки хурдсол, ғизо барои масалан насли наврас, барои мактаббачагон, барои масалан шахсони синну соли масалан калонсол, ин масалан бечуну чаро аҳамияти хеле муҳим дорад. барои мо гуфтем яъне ки инкишофи яъне ки дурусти яъне ки кӯдак, ин ҳам яъне ки аз ҳамин ғизо вобастагӣ дорад, чунки ин организми нав масалан тавлиди ёфта ки нав инкишоф ёфта ки ҳаст, дар ин организм ки бештару бештар бояд ки бо моддаҳои ғизоие ки маҳз барои саломатии кӯдак, барои узвҳое ки кори дурусти масалан узвҳои дарунии кӯдак лозим ҳаст, маҳз мо бояд ки таъмин гардонем. аз норасоигии ҳамин витамину микроэлементҳо ҳам яъне ки кӯдак ҳам, зани ҳомила ҳам, масалан калонсолон ҳам низ метавонанд ба ҳар гуна бемориҳо гирифтор шаванд. тавсия ҳамин аст ки яъне ки пеш аз ҳама барои ҳимояи солимии худ роҳ оранд ба анаму ғизоҳои солим, бештар ба ғизоҳои меваҷоту сабзавот, яъне ки кам истеъмол намоянд аз маҳсулотҳои ширинӣ, ханнодӣ ва маҳсулотҳое ки яъне тестайёр ва дигар маҳсулотҳое ки таркибаш пур аз химикат яъне ки дигар моддаҳое ки зуд ҳазм нашаванда аст, яъне роҳ наоранд.
хуруҷи бисёр бемориҳо ё худ ноҷур гаштани саломатӣ бештар ба ғизо вобаста аст, мегӯянд мутахассисон. Чаро? Чун витаминҳою микроорганизмҳои ба инсон зарурӣ маҳз тавассути ғизо таъмин мегардад ва мубодилаи моддаҳо низ дар организм аз ғизо вобастагӣ дорад. Барои мисол, эҳтимолияти зиёди ба бемориҳои фарбеҳӣ, диабети қанд, меъдаи рӯда ва дилу рагҳо гирифтор шудан ин реҷаи нодурусти истеъмоли ғизо ва истифодаи маҳсулоти тезтайёру нимтайёр аст, ё худ аз ҳад зиёд нӯшидани обҳои ширину ташнашикане, ки ҳамеша дастрас ҳастанд. фарбеҳӣ яке аз масъалаҳои мубрами рӯз ба шумор рафта ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. мутахассисони соҳаи тиб ба он назаранд, ки омилҳои пайдошавии ин беморӣ аз ҳисоби хӯрокҳои тезтайёр ва дур мондан аз варзиш аст. маҳсулотҳои ғизоие ки мо қабул мекунем, истифода мебарем, аз нуқтаи назари санитарию гигиенӣ, яъне ба талабот ҷавобгӯ бошад, яъне дорои ин ё он барангезандаи бемориҳои сироятӣ набошад дар маҳсулоти ғизоӣ, яъне ки тару тоза бошад. яке аз бемориҳои ғайри сироятӣ ки омилаш ин ғизои носолим мебошад, масалан шуда метавонад бемориҳои фарбеҳӣ, бемориҳои диабети қанди навъи 2, бемориҳои камхунӣ, бемориҳои яъне ки чураи ҳаромағз ва дигар бемориҳо ҳастанд, ки яъне яке аз омилҳояш ин ғизои носолим мебошад. истеъмоли яъне ки дурусти ғизои солимро гап мезанем, лекин агар мо ҳамин ғизоро нодуруст истеъмол кунем, яъне ки масалан нафаҳмида масалан кадом масалан маҳсулотое ки лозимӣ ҳаст барои мо истеъмол кунем, мо метавонем ки ба яъне ки бемориҳои бозам ман гуфтам ғайрисироятӣ гирифтор шавем, ки яке аз онҳо метавонад бошад яъне ки ба бисёрвазнӣ ва бемори фарбеҳӣ дучор шавад шахс. ва ин ҳам аз нодуруст истеъмол кардани боз ҳам мо гуфтам маҳсулотҳое ки лозимие ки хӯрока барое ки мо лозим ҳаст яъне ки истеъмол карда шудем. дастархони мо албатта пур аз маҳсулоти ғизоӣ аст, ё чӣ хеле мегӯянд пур аз нозу неъмат аст. шурӯъ аз маҳсулоти нонӣ, шириниҳо, хӯрокиҳои сиравған, ҳатто чанд намуд. ин бад нест албатта. ин фаровонӣ асту мо интихоби васеъ дорем, аммо агар солимии худу фарзандонро хоҳем, интихоб бояд дуруст бошад. агар инсон пайваста ба тамрини бадан машғул бошад, ба ин васила метавонад солимии худро ҳифз намояд, зеро фарбеҳӣ метавонад инсонро ба бемориҳои гуногун оварда расонад. ғизои зани ҳомила яъне ки чӣ гуна бояд ки бошад? зане ки аз ҳамон рӯзҳои аввали ҳомиладорӣ бояд ки аввал ба реҷаи хӯроки худ яъне ки ғизои худ бояд ки аҳамият диҳад. зани ҳомила бояд ки бештар ба яъне ки дар ҳавои тоза гашту гузор кунад, яъне ки ба ҳамон ҳаракатҳое ки мо гуфтем ҷисмоние ки барои зани ҳомила лозим аст бояд ки яъне ки дошта бошад. ва инчунин боз аз ҳамон ғизоҳое ки мо гуфтем аз сабзавоту меваҷот бояд ки бештар истеъмол кунад, аз ҳамон маҳсулотҳои ғалладонагӣ, яъне ки чӣ қадаре ки агар зани ҳомила тавонад аз маҳсулотҳои хамирӣ, яъне ки аз маҳсулотҳои серавған, аз маҳсулотҳои масалан ширинӣ, он чизе ки масалан аз ин маҳсулотҳо масалан зани ҳомила барои инкишофи тифл моддаҳои масалан ғизоӣ зарурӣ гирифта наметавонад барои инкишофи тифл. дар ҳақиқат мо чӣ хеле ки қайд кардем 5 принсип, яке аз принсипҳо ин яъне сарфи нерӯи ба организм воридшаванда, яъне ки сарфи нерӯе ки организми инсон ҳамарӯза қабул мекунад, ҳамон энергияро бояд сарф намояд. тавассути ғизо қабул мекунад, яъне сафеда, чарб, карбоҳидрат ки энергия ба вуҷуд меорад, бояд ҳамонро сарф кунад. яъне чӣ хел сарф мекунад? инсоният ҳамарӯза бояд дар баробари қабули ғизо ба корҳои ҷисмонӣ яъне бештар машғул шавад ва коре кунад ки энергия қабул кардаро сарф кунад, чунки энергия ки қабул мекунад, агар сарфи энергия нисбат ба қабули энергия кам бошад, энергияҳои ҳамарӯза қабул шуда ҷамъ шуда яъне ки ба организмро ба фарбеҳӣ оварда мерасонад. табибон борҳо таъсири ноговори истеъмоли зиёди маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ғизоҳои тезтайёр, обҳои ширину газдори ташнашиканро ба саломатӣ зикр карданд. инҷо баҳс набояд кард. шояд бисёриҳо медонанду ҳатто дар тану ҷони худ ин ҳолатҳоро дарк карданд, аммо хеле кам худдорӣ мекунанд аз истеъмоли чунин ғизоҳо, ки боиси таассуф аст.
дар айни ҳол дар бозору дар кӯчаҳо дар ҳама ҷо яъне ки ин намуди мо хӯрокҳоро яъне ки ба чашм мерасад. дар ҳама ҷо яъне ки рекламаҳои берунӣ ҳам ҳастанд, яъне ки диққати одамонро чӣ кор мекунанд, ҷалб мекунанд бо ин кор ки яъне ки истеъмол намудани чунин яъне ки хӯрокҳои носолим, ғизои носолим мо яъне ки номбар мекунем, ба инҳо дохил мешаванд анамин хӯрокҳои тезтайёр, яъне ки фастфудҳо, чипс, дигар чизҳое ки яъне ки аз ин чизҳо организми мо ягон моддаҳои ғизоӣ гирифта наметавонад. ин баръакс ба организми мо зарар мерасонад ва махсусан мактабачагонро низ ҳам яъне ки дидан мумкин ҳаст ки баъд аз масалан анҷоми дарс онҳо дар назди масалан ҳамин хел нуқтаҳои фурӯши чунин яъне ки ғизоҳои носолим онҳо истода чунин ғизоҳоро яъне ки дастрас мекунанд, харидорӣ мекунанд, истеъмол мекунанд. ва боз ҳам таъкид кунам ки ҳозир мана айни аллакай фасли гармо яъне ки дар пеш аст, аллакай фаро расид ва бисёриҳо аз нӯшокиҳои газдорӣ яъне ки ширини ҳамон яъне ки истеъмол мекунанд ки ин ҳам ба саломатии инсон зарар мерасонад. мо бояд ки аз чунин ки нӯшокиҳое ки газдор бояд ки ҳаст худдорӣ намоем ва ба кӯдакони худ, ба фарзандони худ низ аз ин зарари чунин ғизоҳо мо бояд ки ҳама вақт таъкид кунем ва инро ҳам бояд ки ҳар як падару модар бояд ки барои солимии фарзанди худ аз ин ғизоҳои носолим яъне ки он чизе ки зароре ки дорад ба фарзандони худ ҳатман бояд ки яъне ки маълумот диҳам, онҳоро огоҳ созанд. бо шарофати истиқлолияти комили мамлакат баҳри солимгардонии ҷомеа ва пешгирӣ аз фарбеҳӣ ҳукумати кишвар тадбирҳои мушаххас меандешад. воқеан ҳам яке аз сабабҳои пайдошавии бемориҳо аз беаҳамиятӣ ва бемасъулиятии худи инсон сарчашма мегирад. бинобар ин фарбеҳӣ дар баробари ғизои дуруст хӯрдан ва аз варзиш низ вобастагии калон дорад. бештар масалан ба анамон нӯшобаҳое ки дар шароити хона тайёр карда мешаванд, аз ҳамон мевагиҳое ки масалан дар кишвари офтоброи мо ҳастанд, мевагиҳои масалан хушккарда шуда гирифта нӯшобаҳо тайёр кунанд, ҳар гуна масалан компотҳо, аз ин чизҳо масалан бештар истеъмол кунем, ин яке манфиаташ бисёртару бештар ҳаст. фарбеҳӣ ки ба ҷурми ғизои носолиму камҳаракатӣ имрӯз ба эпидемияи глобалии ҷаҳони муосир табдил ёфтааст, мутахассисонро нигарон сохтааст. ин беморӣ имрӯз миёни кӯдакону наврасон низ хуруҷ дорад. як омили асосии фарбеҳиро миёни насли наврасу ҷавон мутахассисон дар истеъмоли зиёди ғизои тезтайёр, фастфудҳо, обҳои ташнашикан, энергетикҳо ва амсоли ин намудҳои дигари ба ном маҳсулоти тайёру нимтайёр медонанд. тавре дар барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ташаккули ғизои солим дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2019-2024 омадааст. фарбеҳӣ ва маҷмӯи оризаҳои он аз охири асри 20 ва аввалҳои асри 21 инҷониб масъалаҳои ҳалталаби байни соҳавии аксарияти давлатҳои ҷаҳон ба шумор рафта, ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ фарбеҳиро ҳамчун эпидемияи глобалӣ эълон намудааст. дар ҳақиқат яке аз ин бемориҳое ки омилияш, яке аз омилҳои асосияш ин ғизои носолим ба ҳисоб меравад, ин бемории фарбеҳӣ мебошад ки тамоми кураи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. аз он ҷумла яъне тоҷикистони мо низ яъне дар байни шаҳрвандони тоҷикистони мо низ яъне гирифтор ба фарбеҳӣ аз мадди назар дур нест, яъне ки мушоҳида карда мешавад. барои пешгирии анам бемории фарбеҳӣ пеш аз ҳама инсоният чӣ хел ки мо дар блог қайд кардем риояи 5 принсипе ки мо гуфта гузаштем ва инчунин таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд ба анаму ғизоҳои носолим. ҳукумату давлати тоҷикистон таи чанд соли охир барои таъмини амнияти озуқаворӣ, бозори истеъмолии аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифат ва ғизои солим стратегияю барномаҳои зиёдеро таҳияю қабул намудааст. аксари ин барномаҳо аллакай татбиқ гаштанд ва барномаи лоиҳаҳои нав дар ҷараёни амалӣ шавианд. ҳадаф он аст ки маърифати санитарию гигиенӣ ва истеъмоли ғизои солим миёни аҳолӣ тақвият дода шавад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади паст намудани як қатор бемориҳои вобаста ба ғизо яъне стратегияу барномаҳоро қабул намудааст ки шахсони масъул яъне вазорати идораҳо тибқи нақшаи амалигардӣ яъне нақшачорабиниҳои дар барнома таҳия шуда яъне фаъолият мекунанд. яке аз онҳо яъне стратегия оид ба ғизо ва фаъолияти ҷисмонӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2014-2024 буд ки стратегия аллакай ҷамъбаст шид
ва яке аз барномаҳои дигар ин барномаи пешгирии бемории фарбеҳӣ дар байни аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2024 буд ки ин ҳам ҷамъбаст шид. айни ҳол яке аз барномаҳо бар ин ки фаъолият дорад ин барномаи пешгирии норасоии микронутрияҳтҳо ва бемориҳои вобаста ба он дар байни аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2027 мебошад ки мақсади барномаи мазкур ғанигардонии як қатор маҳсулотҳои ғизоӣ аз ҷумла маҳсулотҳое ки дар байни ҷомеаи мо бештар истифода мешавад, яъне ки маҳсулот яъне орд аст, орди нави олӣ ва якум ки яъне бояд шурӯъ намояд ба ғанигардонии маҳсулотҳои ордии нави олӣ ва якум. Инчунин дигар дар барномаи мазкур дигар маҳсулотҳои ғизоӣ аз ҷумла маҳсулотҳои ширӣ, маҳсулотҳои нӯшокиҳои ташнашикан низ ба инобат гирифта шудааст барои ғанигардонӣ. аз ҷониби маркази ҷумҳуриявӣ ташаккули тарзи ҳаёти солим ҳам оид ба татбиқи барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-26 оид ба пешгирии беморӣ яъне ки фарбеҳӣ дар байни аҳолӣ мо бештару бештар маълумотҳо яъне ки дастрас мегардонем, яъне ки чӣ корҳо кунанд, кадом корҳоро ба анҷом расонанд ки то ин ки ба беморӣ яъне ки зиёда вазнӣ ё ки ба бемории фарбеҳӣ ё ки ба дигар бемориҳое ки вобастагӣ доранд ба ғизо оварда яъне ки мерасонанд ва ҳамавақт аз он оризаҳо аз он оқибатҳое ки нисбати яъне ки нодуруст истеъмол кардани ғизо, нодуруст масалан мо тарзи ҳаёти масалан носолим бурдан яъне ки ба чӣ оқибатҳо оварданаш мумкин метавонад, мо ҳамавақт ба яъне ки аҳолӣ маълумотро пешниҳод менамоем то ки аҳолӣ худашонро яъне ки аз ин бемориҳо пешгирӣ карда тавонанд. мегӯянд ки саломатии ҳар кас дар дасти худаш аст. агар ҳар яке мо пайваста ба реҷаи ғизо бахусус ғизои солим риоя кунем ва тарбияи бадан машғул шавем, аз одатҳои бад даст кашем ва ҳаёти солимро пешна намоем, мутмаин мешавем ки аз бисёр бемориҳо эмин хоҳем буд. саломатӣ давлати ноёб аст. ҳамин нуктаро набояд фаромӯш кард.